Темур Раҳимов, ҷудокори саршинос ва сангинвазни тоҷик, дар соли 2024 ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардид. Мавсуф дар соли ҷорӣ тавонист дар Гранд-слами Душанбе соҳиби медали нуқра шавад ва ҳамин зинаро дар Гранд-слами Қазоқистон низ ба даст овард. Дастоварди бузурги ин варзишгар медали биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 мебошад. Пас аз бозгашт аз бозиҳои олимпӣ, акнун ин ҷудокори кишвар на танҳо худ омодагии бештар ба мусобиқаҳо мегирад, балки насли навро низ дар гирди худ ҷамъ намуда, онҳоро барои ояндаи ҷудои кишвар омода месозад. Темур ният дорад ва мехоҳад насли нави ҷудоро дар ноҳияи рӯдакӣ омода созаду ба майдонҳои касбӣ барорад. Натиҷаҳое, ки ин ҷудокор дар мусобиқаҳои сатҳи баланд ноил гаштааст, барои насли нав мактаби хуби омӯзиш аст. омода ҳастам таҷрибаи ғании худро, таҷрибае ки имрӯзҳо ман аз арсаи ҷаҳонӣ ба даст овардам, ба ин шогирдони бонангуномуси ин ватан, ин диёр меомӯзонам ва бо боварии комил гуфта метавонам, ки дар ояндаи наздик аз байни шогирдон як чеҳраҳои шинохта пайдо мешаванд ва обрӯи миллатро баланд мебардоранд. Ман агар ҳамчун мураббӣ як шогирде омода кунам, ки дар арсаи байналмилалӣ обрӯи ин миллатро, обрӯи ин давлатро баланд бардорад, хело хурсанд мешавам. Суҳроб Абдураҳмонов, мураббии Темур, ки дар ҳама мусобиқаҳои сатҳи баланд аз ҷумла бозиҳои олимпӣ дар канори ҷудокор аст, имрӯз даҳҳо наврасу ҷавони дигарро дар толори варзишии худ дарси ҷудо меомӯзонад. дар ин раванд Темур Раҳимов низ бо истифода аз таҷрибаи ғанияш ба хоҳишмандон ва дӯстдорони ин ришта тамрин медиҳад. ман худ ки варзишгар ҳастам ва ин боиси ифтихор аст, ки мо дар як толор бо Темур Раҳимов машқу тамрин менамем. ин як хиёл мекунам орзуи ҳар як ҷудокор аст, ки бо як ҷудокори машҳуру шинохта машқу тамрин кунанд ва мо Темур Раҳимовро ҳамчун мураббӣ қабул намудаем. аз ӯ ҳар як нозикиҳои ҷудоро, нозикиҳои гӯштинро меомӯзем. ӯ ба мо меомӯзонад ҳар як нозикиҳои ҷудоро. ҷудо дар кишвари мо аз варзишҳои дӯстдоштанӣ ва сертаваҷҷӯҳ маҳсуб меёбад. ғунчаҳои навраси ин толор аллакай натиҷа медиҳанд. 2 соли ахир дар миёни наврасон аз сабқатҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ чанд тан аз тарбиятгирандагони ин толор тавонистанд ғолиб ва соҳиби зинаҳои ифтихорӣ гарданд. ман мехоҳам ба мисли ҷудокори Темур Раҳимов дар оянда парчами миллатамро баланд бардорам. ман мехоҳам дар мусобиқаҳои берун аз кишвар куштин гирам ва сазовори ҷои аввал гардам. Темур Раҳимов дар баробари машғулият бо ҳамроҳии дастпарварони ин даргоҳ бо азми қавӣ сӯи муваффақиятҳои навбатӣ омода мешавад. ин паҳлавони номошно ба хазинаи музаффариятҳои варзиши меҳан дастовардҳои назаррасро ворид намудааст. соли 2025 мо нақша гирифтем, ки дар чемпионати ҷаҳон, ки дар шаҳри Будапешти давлати Венгрия баргузор мегардад, омодагии хуб дида дар он ҷо як натиҷаи хубе ба даст биёрему парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. дар замони соҳиби истиқлолӣ аввалин шуда маҳз Темур аз мусобиқоти Гранд-слам медали тиллоро ба даст оварда исми худро дар қатори беҳтаринҳои ҷаҳон сабт намуд. 2 сол пайи ҳам дар раддабандии ҷаҳонӣ дар зинаи аввали сангинвазнҳои сайёра қарор дошт. ҳамзамон Темур 4 медали нуқра ва 4 медали биринҷии мусобиқоти Гранд-сламро ба даст оварда дар миёни ситораҳои ҷудо ё мусобиқоти Мастерс 2 маротиба барандаи нишони нуқра гардидааст. дорандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳони ҷавонон ва 2 нуқраи чемпионати Осиёи бузургсолон мебошад. дар 19-умин бозиҳои Осиё Темур Раҳимов барандаи медали нуқра гардида дар гран-приҳо низ ҷоизадор аст.